гуфтагӣ. Хуб, биёред. Тошматов, а? Тошматов. Тошматов. Акоҷон, ман резюмеи шуморо хондам. Уже? Дар бораи шумо маълумот хондам, резюмеетонро. Лутфан мегуфтед, ки пештар аз ин дар ягон ҷо кор кардаед шумо? Ман? Ҳа. Хуб, чанд сол кор кардагӣ? 8.5. 8.5 сол. Сабаб чӣ буд, ки аз ҷои коритон рафтед шумо? Амнистия фуромдам, де? Чӣ? Очачам. Ман ин сумка партом. Ва ин дадам бина. Бин очачам. Хушрӯ дастгирам. Нағзаи, дурустаи. Вай, баҷон, нағзонӣ. Ассалому алайкум. Оча, вай духтари оча, нағзи. Ваҷон биби. Нағзи, дурустӣ? Ваҷон. Домод нағзаи. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Бӯсакун мегӯед ми? Раҳмат, марҳамат, марҳамат. Ҳалок шудам, гӯед, монда шудам. Худоя, худоя, худоя. Баҷон. Хона дарам насиб кунад. Духтарам. Ҳамин башинами? Шинед, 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 баҷон. Худоя. И, баҷон, ту не, чӣ Ин чӣ ми? Ма кӯрпача бишида гаштагӣ охи не. Натонам, эй худой. Баҷон, омин. Омин. Як қатиш ман ҳамин нафасама рост кунам гӯ. Аҳа, майлаш. Эй, лифт кади набром дидми, баҷон? Лифташ зебо, духтарам. Аввал лифт айку. Э, оғилхона кнопка дорми инҷа? Ҳа, ҳа. Вай даф шиштам, як мусафир шишт, то фуромдара ҷонам хеле буромад буд. Не, охи, баҷон, омин, омин. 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 Қадам расид, бало нарасад. Ҳамин ту якоя ҳамин бам худо расонад, ҳам якоя, ҳам як. Бо якти дига ко. Якти вай. А? Аллоҳ. Аллоҳ акбар. Хуш омадед, хуш омадед, баҷон, хуш омадед. Шумо дурустми? Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Баъзе, баъзе, хонаи худатон бояд дам гиред. Е, саломат бошед. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Раҳмат, домодҷон. Хуб, хуб, хуб. Хока гирид, зар шавад. Е, раҳмат, кам нашавед, баҷон, кам нашавед. Саломат бошед, саломат. Баҷон. Гӯш кун. Ин бо даст бардошт метуни ё не? Не, не. Калашам кал шуда рафтааст. Дуои ман мегирад. Вай гап задагӣ буд, ман дуо карда будам. Не, ҳозир нақс шудагӣ намехӯрам. Элои тамоми бадани танги морезад, гуфтам ман. Акун ба ҳазур шинид, баҷон, ман ҳозир хӯрок мепазам. Як дам шин, гап занон кунем охир. Аввал хӯрока пазам, баъд гап занон када мешинем. Урваси напаз, тоҷики паз ягон чиз. Ҳа, хуб шудааст. Ёд кара омадам. Бачаи оча, Далерҷони оча, ёд кара омадам тия гӯя. Вай! Манам шумои ганда ганда ёд кардам. Е, қандакота зан. Ин чизе нишон досас унҷа? Э, вай, консерт нишон досам. Консерти дига ҷо ба мо футбол ҳайми футбол ама? Футбол ҳай. Ин шаб Барса ки Реал бозӣ шай ҳозир. Ҳамуна бенам калонашанда гуфта омадам ман. Бечора Мессия 80 миллион ба фурӯхтагиҳо номарда. Ане ту намефаҳми бар чиз. Авай, дадам футбол тамошо мекунам. Ман тактики бозӣ дига мешавад де. Мессия набошад. Дадам метавонад ин футбол. Манам гоҳ худам танҳоги ҳаям хонанда шуда фақат футбол тамошо кунам, ҳамаша шинохта мондам. Бозингароша. Дадамам ҳамаша мешиносам. Гризман гуфтагиш буд, ҳозир Барса омадаги расо бачи нағз. Хоксор бача саракаш хам, фақат гол мезанад вай. Футболо ки тамошо мекунад? Дадам, дадам. А, сарашам тӯрпоин шуда мондааст худша. Ман мультик тамошо мекунам. Мультик? Худо агар хоҳад қишлоқ барам, якти дига ёнада мультик келин кунам, мурамам майлаш сони. Ҳар ду мегардим мультик мультик кара. Уолт Дисней мисозим қишлоқ ба. Ҳа, ҳамин. Очаҷон, очаҷон, шумо худтон чиз хӯрда наметонед ми? Ие. Ман чиз мехӯрам, чӣ пурсоси намери оча? Ҳозир омасадигитона дадам оина дидану сони бувам ба гуфтанд ки ана буват омадааст, ана бо ино хӯронданам дар кор гуфтам. Далерҷон, буваҷон, марҳамат. Якта чой. Тамошобинони азиз, имрӯз мо дар хоҷагии хоҷагидори номӣ акаи Қамариддини Дарё ҳузур дорем. Дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, ба ғайр аз заминҳои корам, боз бо гӯсфандпарварӣ низ машғул ҳастанд. Ва ногуфта намонад, ки гӯсфандҳои ин нафар дар озмунҳои байналмилалӣ ҷойҳои намоёнро сазовор гардиданд. Ва биёед, бо худи ҳамин нафар ҳамсӯҳбат мешавед. Рости гап, ман одамо ем метиҳад, ем метиҳад гӯсфандба. Бале, хӯроки махсуси намун. Бале, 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 ман попкорн метиҳам, гӯшт метиҳам, ана моҳӣ метиҳам. Ман намоянда аз риёсати беҳдошти шаҳр мебошам. Куҷо, куҷо? Яъне ки аз санэпидстансия. Стансия, стансия. Санэпидстансия. Куҷо стансия? Санэпидстансия. Духтур да, духтур. Мо фаҳмидем, ки шумо ин барои аз телевизион дидем, барои молҳоятон ин хӯрокии одам мехӯрдагия медодид. Чӣ хел? Попкорн метиҳам гуфтид, ана гӯшт метиҳам гуфтид. Ин чи ин? Шумо гигиена ва риоя мекунедми? Ман нигоҳ мекунам, ман гигиена. Чиза нигоҳ мекунед? Гигиена. Хӯроки мол кати ани одам фарқаш ҳастми, нестми? Фарқаш ҳаст, ҳаст фарқаш. Фарқаш ҳастми? Ҳаст, ҳаст. Ана ин чӣ қадар ба паҳншавӣ, чӣ қадар беморӣ оварда мерасонад, шумо ина ҳис мекунедми ё неми? Акаҷон, ман якта ҳазиллаштум да. Ҳазиллаштум? Қизиқӣ кардам. Қизиқӣ ин кор шӯхия намебардорад. Шумо ба пеш дароед, протокол мекунем. Куҷо? Пеш дароед. Тамошобинони азиз, барномаи Кишоварз дар меҳмонии хоҷагии деҳқонӣ Қамариддини Дарё ҳузур дорем. Чӣ тавре ки дида истодаед, дар ин ҷо гӯсфандон чарида гаштаанд. Аз дигар хоҷагӣ дида, гӯсфанди ин хоҷагӣ фарқи зиёд дорад аз ҷиҳати гӯшт, аз ҷиҳати пашм. Барои ҳамон аз сардори хоҷагии деҳқонӣ Қамариддини Дарё пурсон мешем, ки ба ин гӯсфандон чӣ медода бошанд. Ман рости гап, мана ҳамин талу тепаҳо ва ин тарафа бинед, кӯҳсорай ку, ҳаминҷа ба мебурам, бачаҳом кати се чор мошин як рӯз ба ҳолаги гиёҳ, ҳайма алаф, ҳайми ҳамаша даврида оварда метиҳам. Мана иқа сараш иқа сафедаки хушрӯяк мешад да. Салому алейкум, акаҷон. Ваалейкум, ваалейкум. Акаи Қамариддин шумоми? Ман. Раҳматали, ин тараф ба ҳайку, гӯсфандоя, ин тараф ҳайку. Акаҷон, мо аз ҷамъияти табиатдӯстони табиат ва инсон. Саломат кардимми? Саломат кардим. Хоб, хоб. Мо шуморо аз тариқи телевизион дидем. Мана телевизион то, укаҷон, мана ҳамин бовара ба телевизионат. Телевизион нагӯ, инҷа ба дакунни телевизион, телевизион, телевизион. Акаҷон, мо аз телевизион не. Аз телевизион нема? Не, мо аз телевизион не. Гап зан, ука. Ҳап, ҳап. Шумо, худи шумо гуфтед, ки ҳар рӯз се чор мошин аз кӯҳҳо гиёҳҳоро гиёҳ мебиёрам, алаф мебиёрам, гӯсфама метиҳам да. Вай табиати зинда ва гиёҳҳо барои доруворӣ истифода мебаранд. Ҳамтума. Ҳа, ра гардид, мошин биёед, як ҳуҷҷат тартиб диҳем. Тамошобинони азиз, барномаи худ бисоз, бо мо бисоз. Мо дар меҳмонии акаи Қамариддин ҳузур дорем. Ассалому алайкум, акаи Қамариддин, ба чӣ коро машғулед? Ваалайкум салом. Нағз ҳастедми, дуруст ҳастедми? Раҳмат. Рости гап, мана ҳамин ҳафташ даргор келина аҳаму шаҳр келин кара омадам. Ба мо як савол шавқовар аст: шумо ба ҳамин гӯсфандони хушзоти худ чӣ медиҳед? Бо дар бораи авқоташми? Рости гап, укаҷон, мо ҳам 50 сомонӣ дасти ҳамашо метиҳам, рафта худаш авқотшо ёфта мехӯрад. Ассалому алайкум, духтури бепул хизмат мерасондагӣ. Ваалейкум ассалом, бемори дуруст намешудагӣ. Дана, мо хато медорам. Дада, мо рафтем набошад. Майлаш, бачи додаш. Шумо эҳтиёт кунед худтона, инам эҳтиёт кунед, парешон нашавед, дада. Ҳеҷ гап не, бачам. Нағз рафта шумо. Майлаш. Майлаш. Дада. Лабай, Калити бачам. мошинатона ти. Калити мошини чо мекунӣ, бачам? Пиёда рафтан гир. Инои. Не, бачам, ман вақташанда бувата 23 километр пиёда бурдаги таваллудхона ба. Фаҳмидӣ? Пиёда? Рагад. Майлаш, хай, дада. Майли, бачам, хай. Майли. Хай. Биё, бачи бош, кани? Аҳа, набераи бобош. Буваш ки дадаш бозори дури дур барафта. Бозор чӣ рафтан ки, бобо? Офаридунҷон ба укоча харива рафтан, бачи бош. Фаридунҷон, гӯш кун, бачи бош. Туа укочаи писарча маъқул ме ё духтарча? Э, бобо. Ҳа. Одамо бори рафта таваллудхонаро таваллуд кунанд, я бозор ба бозор мегарданд. Кӯдакҳояст.